фазлиддин муҳаммадиев нависандаи ҷасур ва боҷуръат аст. ман ҳатто ӯро нависандаи борикбин мешуморам, зеро дар ҷараёни зиндагӣ чизи асосиро дарк карда метавонад. романи нависандаи халқии Тоҷикистон дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ, Фазлиддин Муҳаммадиев, Палатаи Кунҷакӣ аз қабили он гуна асарҳои марғубу хонданиест, ки саршор аз меҳру муҳаббат, одаму одамгарӣ ва ишқу вафодорӣ мебошад. ҷустуҷӯҳои эҷодии назари дақиқ ва нозуконаи нависанда боиси ба майдон омадани романи иҷтимоии Палатаи Кунҷакӣ дар соли 1974 гардид. Фазлиддин Муҳаммадиев дар романи нахустини худ ҳаёти се насли ҷомеаро ба қалам дода, бо ин васила ахлоқи ҳамидаро тарғибу ташвиқ ва сифату хислатҳои разилаи инсониро мазаммату накӯҳиш намудааст. дар асари мазкур муҳимтарин ҷараёни ҳаёти сиёсӣ, ахлоқӣ ва маишии ҷамъият таҳлил шудааст. романи мазкур бори нахуст дар маҷаллаи Садои Шарқ ба нашр мерасад ва баъдтар бо ҳамин ном дар шакли китоб дастраси хонандагон мегардад. китоб худ ҳамчун як ганҷинаи ниҳонӣ аст, ки шахс вақте ки воридаш мегардад, худро дар як ҷаҳони дигар тасаввур мекунад. ва чӣ хеле ки бузургони мо гуфтанд, аниси кунҷи танҳоии китоб аст, фуруғи субҳи донои китоб аст. китоб ҳамчун як дӯст, ҳамдам, ҳамнишини инсон низ мебошад. ва ман айни ҳол мехоҳам ки яке аз романҳои машҳури устод Фазлиддин Муҳаммадиев мебошад, Палатаи Кунҷакиро дар борааш камтор маълумот дода бошам. Палатаи Кунҷакӣ аввалин ва охирин романи устод Фазлиддин Муҳаммадиев буда. тамоми сюжетҳои асар дар як палатае ки дар беморхонаи воқеъ буд, дар он ҷо мегузарад ки 4 нафар қаҳрамонҳои марказии асари мо ки бо бемории сактаи дил дучор карда буданд, дар он палата мехобиданд ва аз ҳаёти гузаштаи худ қиссаҳо мекарданд, нақл меоварданд ва дар ин радиф духтуре ки онҳоро табобат мекард Алихон Зардодхонов буданд. мавзӯи он аз рӯзгору фаъолият ва дунёи маънавии инсони муосир иборат мебошад. Фазлиддин Муҳаммадиев ба сабаби беморӣ чанд сол чизе навишта натавонист, аммо истеъдоди нависандагӣ ва маслиҳатҳои устодону дӯстон ӯро боз ба асарнависӣ ҳидоят намуд. аз ин ҷост ки воқеаҳои романи Палатаи Кунҷакӣ асосан дар бемористон рух медиҳанд ва бо ҳамин роҳ хонандаро аз дунёи маънавии 4 бемории сактаи дил дошта воқиф месозанд. муаллиф гӯё таърихи пеш аз бемории ҳар яки онҳоро нишон дода, олами мураккаби ботинии қаҳрамонҳоро, сабабҳои таҷрибаҳои вазнии ахлоқиро ки боиси беморӣ шуданд нишон медиҳад. тамоми воқеаҳое ки дар ин роман мегузарад, бештари онҳо марбут ба Иброҳимҷон ва Хиромон мебошад. Хиромон дар аввал Иброҳимҷонро дӯст намедошт ва оҳиста оҳиста меҳри Иброҳимҷон дар дили Хиромон ҷӯш мезанад ва дар охири асар онҳо ба якдигар ишқ меварзанд ва ба бемории сактаи дил дучор гардидани Иброҳимҷон низ аз ҳамон сабаб буд ки вақте ки кран чапа мешавад, Иброҳимҷон мефаҳмад дар ин лаҳза ва ҳеҷ гоҳ ба сактаи дил дучор нашуда буд, аммо дар ҳамин вақте ки аз дӯстдории бисёри Хиромон ӯ ба сактаи дил дучор мешавад ва ҳардуи онҳо ба як беморхона меафтанд то охире ки онҳо бояд ҷавоб шаванд, намефаҳманд ки онҳо дар як беморхона қарор доранд. ман ба ҳамагон тавсия медиҳам ки ин асарро мутолиа намоянд. мутолиаи асар хело шавқовар аст ва дар худ некию бадӣ қаҳрамониҳои тоҷиконро дар худ инъикос менамояд ва ман тавсия медиҳам ки албатта хонандагон ин китобро мутолиа намоянд. дар романи мазкур ҳамчунин тамоюлҳои услубӣ хеле тақвият ёфта, пояҳои фалсафӣ ва иҷтимоию реалистии насри бадеӣ пойдортару устувор гардиданд. ба туфайли осори нависанда метавон насли наврасро ки фуруғи фардои миллатанд, дар рӯҳияи хештаншиносӣ, меҳанпарастӣ, хислатҳои ҳамидаи инсонӣ тарбия намуд. дар баробари Фазлиддин Муҳаммадиев баъдтарҳо Пуло Толис низ ба мактаби нави насри тоҷик, яъне насри психологӣ ё андешавӣ, бештар ба тасвир гирифтани ботини қаҳрамон асос гузоштанд ки намунаи беҳтарини чунин асарҳои насрӣ романи Палатаи Кунҷакии Фазлиддин Муҳаммадиев ва повести Тобистони Пуло Толис мебошанд. қаҳрамони романи Палатаи Кунҷакӣ Иброҳимҷон дар оғози асар ба хоҳиши духтур Зардодхон ки мехоҳад барои кори илмии худ таърихи бемории ӯро заркорона таҳқиқ намояд, мутлақо розӣ намешавад. вале Иброҳимҷон бо гузашти рӯзҳо аз суҳбатҳои ҳампалатаю ҳамқисматони худ ба мисли инсони ҳассосу покзамир Носир Аббос, Ивон Амаки ҳақталошу дар майдони ҷанг ҷонбозиҳо карда, Каримҷон Акои Шоҳномахон ва ниҳоят маҳбубаи ба ҷонбаробараш Хиромони нозанин ба хулосае меояд ки на, ба хотири инсонҳо пешрафти илми тиб ки ба муолиҷаи фарзанди одамизод машғул аст,
бояд хоҳиши духтурро ҳатман иҷро кунад. зиёда аз ин вай бо духтур меҳр мебандад, ӯро дӯст медорад ва ҳатто дар охир аз вай барои пичингҳои ноҷояш узр мехоҳад. Фазлиддин Муҳаммадиев чун эҷодкори асил ин мавзӯъ, яъне ба хотири инсонҳои дигар зистанро, ки воқеан ҳам олитарин мартабаи одамизод ва беҳтарин хислати ҳамидаи инсонист, аз як ҳикоя ба ҳикояи дигар ва қиссаю романҳояш пайгирӣ намуда мавриди таҳқиқ қарор додааст. рисолати нависанда ҳам ҳамин аст: бо дарди дигарон зистан, барои давои онҳо ранҷ кашидан, зеро вай инсонро бо ҳама хислатҳои баду некаш дӯст медошт. ба қудрату мағлубнопазирии вай эътимод мепарварид, ба пирӯзии адолат дар ҳама ҳолат бовар дошт. бинандагони азиз, шумо метавонед асари мазкурро аз дилхоҳ китобхонаҳои ҷумҳурӣ